أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. қиссаи зану шавҳар бисёр қиссаи хуб мебошад. пас бишнав ва роҳи бунёди оилаи ширину гувороро ёд бигир. ин қисса барои ман хеле писанд омад. пас шумо ҳам бишнавед ва боварӣ дорам бисёр хушҳол мешавед. зану шавҳаре бо ҳам якҷо зиндагӣ мекарданд. мард дар корхонае кор мекард ки маоши кам мегирифт. ҳар вақте ки аз кор бармегашт намозҳояшро хонда назди телевизион нишаста газета ё китоберо мехонд. баъдан телевизионро даргиронда барномаеро тамошо мекард. зан бошад хӯрокро омода карда ба рӯи дастархон гузошта боз ба шикоят кардан шурӯъ мекард ва додзанон мегуфт ки шавҳарам дар корҳои хона ёрдам намекунад, пули кам меорад. қариб ҳар рӯз ин амал такрор меёфт. шикояту нолаҳои зан ба дили мард зада буд, аммо кӯшиш мекард ки ба дағалӣ ҷавоб нагӯяд. фақат худ ба худ меандешид ки ва мегуфт худаш мисли як ҷалоҷин кампир ҷӯлидамӯю чиркин боз ба ман насиҳат мекунад. вақте ки ӯро ба занӣ гирифта будам дигар буд, зебо ва меҳрубон буд. дар як муддати кӯтоҳ ин қадар тағйир ёфтааст. зиштсурат, дағал ва чиркин шудааст. боре зан ба сӯи мард додзанон гуфт телевизионро гузошта бурда ахлотҳоро партояд. мард норозиёна бо зан ҷанҷолкунон аз назди телевизион бархест. рафта ахлотҳоро партофт. вақте бозгашт каме дар хараки сари роҳ нишаста рӯ ба сӯи худованд оварда ҳам савол медод ва ҳам дуо мекард. худовандо, ҳаёти ман номувофиқ омад. нахоҳ ки ман як умр то мурдам бо ҳамин зани зиштсурату дағал бояд бошам. ин ҳаёт не, ин як азоби беохир аст. охир чӣ хел ман орзу доштам ки зани ман зебо, тозаву озода ва меҳрубон бошад, мисли занҳои намунавӣ ва афсонавӣ. дар ҳамин ҳангом ӯро хоб бурд. пирамарде ба хобаш даромада ба ӯ хитоб карда гуфт писарам, барои зани афсонавӣ ва намунавиро соҳиб шудан бояд худ марди намунавӣ шавӣ. бо занат меҳрубон бош, диққат деҳ, муомилаи хуб кун ва дар корҳои хона ба ӯ ёрӣ деҳ. яъне дар ахлоқ пайрави ҳақиқии пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам бош. баъд худованд ба ту тағйиротҳои бузургеро насиб мегардонад. мард аз хоб бедор шуд ва гирду атроф назар кард ки рӯз торик мешуд. ӯ зуд қадамзанон ба сӯи хона омад. омада назди телевизион нишаста китоберо ба хондан шурӯъ кард. аммо вай китоб намехонд, балки ба занаш назар мекард. оё дар вай ягон тағйироте шуда бошад ё не? баъдан аз ҷои худ хеста ба ошхона даромад ва назди дар истод ва занаш ки косаҳоро мешуст назар мекард. занаш назари ӯро ҳис карда рӯйҳояшро ба тарафи вай гардонд. дид ки мард ӯро бо диққат назар карда фикр мекард. ягон тағйирот нест. зан назари бодиққати шавҳарашро эҳсос карда мӯйҳояшро дуруст карда рухсорааш каме сурх шуданд, каме шармиданд. зан меҳрубонона пурсид чӣ ба ман ин тавр нигоҳ мекунӣ? мард беихтиёр гуфт ба ту дар шустани косаҳо ёрӣ диҳам? зан гуфт чӣ, ба ман ёрӣ диҳӣ? не, ман аллакай онҳоро шуста тамом кардам. мард фикркунон ба худ мегуфт дар пеши чашмам тағйирот шуда истодааст. каме меҳрубон шуд. мард косаҳоро тоза карда ба рафҳо гузошт. акнун мард роҳи меҳрубонӣ ва ёрӣ додан ба занаш дар корҳои хонаро пеш гирифт. рӯзи таваллуди занаш ӯро ба зодурӯзаш табрик намуда ба ӯ як гулдастае тақдим намуд. зан хеле хурсанд шуд. бо занаш ба аёдати хешу табор мерафтагӣ шуданд. хешу таборро ба хонаи худашон даъват карда нишастҳо меоростанд. зан низ меҳрубон шуд, худро зебову тозаву озода мекард. акнун мард мехост ки соатҳои дароз ба рӯи зани худ бо меҳр назар кунад. дар назди худ ӯ акнун як зани афсонавӣ ва намунавиро медид. зани ботақво, бо ҳаё, меҳрубон, рӯяш аз хушбахтӣ табассумкунон ҷилвадиҳанда.
мард ба ногоҳ он тағйиротҳои бузурге ки ба ӯ ваъда шуда буд ва дар зиндагии ӯ рух доданд пеши назар оварда: якум, мард худаш тағйир ёфта аз як марди танбал ба як марди меҳрубону ғамхор табдил ёфта буд. дуюм, зани зиштсурату дағали чиркини ӯ ба як зани тозаву озода ва зебо табдил ёфта буд. сеюм, муносибати онҳо аз низоъ ҷанҷол ва таҳқири якдигар ба муҳаббату меҳрубонӣ ва ҳурмати якдигар табдил ёфта буд. чаҳорум, ғаму дард, ноумедӣ, бадбинӣ ва бадгумонӣ нисбати якдигар дар ин оила ҷояшро ба шодиву хурсандӣ, гумони нек, хушбинӣ, меҳру муҳаббат ва ғамхорӣ ба якдигар дода буд. хулоса онҳо як оилаи намунавӣ гардида буданд. мард ҳама ин тағйиротҳои мусбиро пеши назар оварда дуокунон мегуфт: худовандо, аз ту беҳад шукргузор ва миннатдорам барои ҳама лутфу марҳаматҳоят, ки ба мо арзонӣ доштӣ, барое ки ба мо тавфиқ додӣ, ки афкору аъмоли бадро аз худ дур андохта, афкору аъмоли писандидатро пеша кунем. акнун аз ту мехоҳам, ки ин хушбахтиро доимо дар мо нигоҳ дор ва моро тавфиқи тоат ва оқибати моро ба хайр насиб гардон. Амин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.